барои иваз намудани маълумотҳои профили худ барномаро мекушоем ва тугмачаи менюро пахш мекунем. ба банди мой профил дохил мешавем. дар ин ҷо оиди фаъолияти шумо дар платформа маълумотҳо оварда шудаанд. дар қисми обшаи информатсия чанд рӯз дар платформа дарс хондаанд, миқдори умумии саволҳои тестии ҳал намуда ва миқдори умумии таҷрибаҳои ба дастовардаро дидан мумкин аст. дар қисми лични рекордӣ натиҷаҳои беҳтарини шумо оварда шудаанд. дар поён рӯйхати курсҳоро низ дидан мумкин аст. ин маълумотҳоро ҳама истифодабарандагони платформа дида метавонанд. барои маҳдуд намудани дастрасии дигарон ба ин маълумотҳо, редактировать профилро пахш мекунем. инҷо тугмачаи закрити профилро мебинем. агар онро фаъол кунем, маълумотҳои профили шуморо фақат муаллиматон дида метавонад. барои дигарон профили шумо пӯшида мешавад. инчунин мебинем ки инҷо имконияти иваз намудани маълумотҳои умумии профил, ному насаб, маҳалли зист низ вуҷуд дорад. баъди ворид намудани тағйиротҳо тугмачаи сахранитро пахш мекунем. ҳамин тавр шумо метавонед ки маълумотҳои профили худро тағйир диҳед.